ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзаамон дар кӯчаи Испечак дуҷойгир мебошад. Аз ин тараф масҷиди Мехкалон, дар ин ҷо мактаби Ҳотампеве ва аз ин тараф роҳ ба сӯи поликлиникаи 14. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 14 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯшимон дар 9 ошёнаш ҷойгир аст. Ворид мешавем. Дар бино дута лифт аст дӯстони азиз, подъезди хона ва худи хонаи фурӯшӣ. Духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 9 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. хона бо читучорааш фурӯхта мешавад, бо таъмир аст. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз, шурӯъ мекунем. инҷо даромадгоҳи хона мебошад. роҳ раваст, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва дар инҷо бошад ду ҳуҷраи истиқоматӣ. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. марҳамат, якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. дар рӯ ба рӯи бино мактаби Ҳотампеве, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷидо, мағозаҳо, бозорча ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. минтақаи бениҳоят хуб мебошад. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо ҳоҷатхона, системаи вентилятсия дорад ва ин бошад ҳаммом. ва дар ин ҷо ошхона. чӣ хеле ки гуфтем, духонагаи пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ треза дорад. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. нархи хона бошад 775 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.